ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо простатитро чӣ хел даво бахшидан мебошад. Простатит асосан дар мардҳое ки синнашон аз 50 гузаштааст дар онҳо пайдо мешавад ва дар шароити имрӯза дар ҷавонҳо низ ин бемориро пайдо карда истодаанд. сабабҳои ба вуҷуд омадани ин беморӣ дар ҷойҳои хунук бештар машғулият варзидан ё ки дар рӯи бетонҳо кор ва хоб кардан мебошад. анакнун нишонаҳои аввалини ин беморӣ вақте ки дар инсон пайдо мешавад бояд ба духтур муроҷиат кард. дар вақти масалан пешгирӣ накардани ин беморӣ қувваи мардонагиро аз байн бурданаш мумкин аст. мо дар ин ҷо се роҳе ки ба воситаҳои табобати халқӣ ин бемориро даво мебахшад ба шумо хоҳем гуфт ки ба воситаи ана ҳамин растаниҳо меваҳо ин бемориро даво бахшидан мумкин аст. роҳи якум он аст ки 3-4 дона анҷири хушкро бегоҳӣ дар оби ҷӯш тар карда саҳарӣ анҷирро хӯред ва баъди он обашро бинӯшед. ногуфта намонад ки баъзе гиёҳҳо морчӯба, мармарак, чилбуғум ва газна низ ба дарди шумо даво хоҳанд шуд. ин яъне ки амале ки мо гуфтем то он вақте ки шумо шифо меёбед инро якчанд маротиба такрор ба такрор иҷро намоед. дар як муддати кӯтоҳ бемории шумо аз байн меравад, чунки дар таркиби анҷир бисёр пайвастагиҳо дида мешавад ва ба организми шумо хело ҳам ин чиз зарур аст. дуюм роҳаш дар он аст ки якчанд гиёҳҳоро масалан яъне ки гиёҳҳое ки мо мегӯем инҳоро гирифта алафи газанда, раҳдавак, ҷаъфарӣ яъне ки петрушка, барги марминҷон, думи гов ва гули гандумро ба миқдори баробар ҳамаи инро гирифта лат карда омехта мекунед ва баъд ана ҳамин омехтаро 2 қошуқ ба ягон зарф гирифта аз рӯи он яъне ки ба рӯяш 400 грамм оби ҷӯш мерезед ва даҳони зарфро маҳкам карда тахминан 1 соат нигоҳ медоред. баъд аз он гирифта гиёҳобаро полонидан лозим аст. аз ин даво як рӯзба 3 маротиба ё 4 маротиба нимстаконӣ истифода баред. яъне ки пеш аз он ки хӯрок хӯред, пеш аз хӯрок ана ҳамин оби инро ним стакон бояд нӯшед ва баъди ним соат хӯрок истеъмол намоед. ин амалро то он вақте ки масалан дарди шумо комилан шифо ёбад то ана ҳамон вақт бояд иҷро кунед. нусхаи сеюм яъне ки роҳи сеюм бошад, ин ба ҳамаи мови шумо ин шароит муҳайё аст. дар хонаи мови шумо ин растаниро дида мешавад ки ин пиёз ном дорад. пиёзе ки дар ана ҳамин хӯрокҳо мо истифода мебарем тақрибан 50 грамм пӯсти пиёзи бехиро гирифта дар 700 грамм об ҳамагӣ 4-5 дақиқа меҷӯшонед. баъд онро гирифта 1 соат дар ягон ҷо медоред, нигоҳ медоред ва баъд оби онро полонида 1 рӯзба 1 пиёлагӣ пеш аз хӯрок ва баъди хӯрок менӯшед. ин амалро яъне ки бештар иҷро кунед, дар давоми рӯз иҷро кунед, якчанд рӯз иҷро кунед, яъне ки дарди шумо шифо хоҳад ёфт. пиёз дар ин маврид хело ҳам яъне ки ба простатит таъсири мусбӣ мерасонад ва дар кӯтоҳтарин муддат дарди шуморо даво мебахшад. ин буд каме маълумот дар мавзӯи яъне ки простатитро чӣ хел шифо додан. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, ба дӯстонатон равон карда комментария нависед ва дар интернетҳо сомонаҳои интернетии худ ин видеоро падилиста кунед ва баъд дӯстоне ки доред ба ана ҳамин канал даъват намуда моро дастгирӣ кунед то мо мавзӯъҳои бештар ҷолибдиққатро ба шумо пешкаш намоем. ҳамеша саломату сарбаланд бошед. худованд дар паноҳаш мову шуморо ҳамеша нигаҳбон бошад.